ҳамдиёрон азиз, салом алейкум. имрӯз 7 июни соли 2025 ва ангури пешбазаки мо бо номи талдун ки истеҳсоли Украина мебошад ба рангирӣ шурӯъ намуд. худо хоҳад 15-20 рӯз паси ин ангур пухта мерасад. ана ин ангурҳо бошад, ангурҳои кишмиш аст, бедона аст ҳамашон, ангурҳои пеши ҷаҳон аст. худо хоҳад имсол акун мебинем ин чӣ хел ангур медиҳад. инаш преображение ҳаст. дар турсунзода инро оқшоҳона мегӯянд, инам пештар мепазад, аллакай мулоим шуда истодааст. инро ман нест кардани будам, бо як наҳодача зада бастааст, барое ки дар нукаш ман дигар намудҳо пайванд кардам. ана ин кишмиши Land Cruiser. инам ягон майда дона надорад. ин лекин охирда мепазад. охири август, аввали сентябр мепазад. ана ин аз ҳама ангури бомаззатарини дунё, ангури пахта қанд. бале ангури худамон беҳтарин аст, ҳусайнию дигараш. лекин ман ба шумо боварӣ кунонда гап мезанам ки аз ин ангур беҳтар нест. ин бедона аст, маззаи пахтақан мекунад, ширинияш қанд бар ин. ангурои мо бо ширинияш ба ин намебурояд. албатта ангури мо зур аст, ангурои мо беҳтарин аст, лекин ин бо беҳтар аст. ҳа бовар накунед, вақти пухтанаш метавонед омада чашида бинед. инаш да бозор рози қимат овардаги 70 сум. чӣ мегӯянд? Red Globe. инам ангури дерми пухтагӣ аст. Red Globe ва ани замон 70 сумон дар бозор мондаги, яъне аз хориҷи кишвар оварда килоашро. инаш ангури номдори аватар аст. манами знаменити нофак дорад, бинед, ҳамаш нофак дорад, нофҳояшро. номдор ангури аватар ки ба ранг гирифтан шурӯъ кардааст. ва яке аз ангурҳои беҳтарини дунё, ангури столетия. нишон медиҳам ки ин ҳоли он қадар реклама нашудааст. ин кишмиши бедона аст, маҳз барои мавиз хуб аст. ин барои мавиз истеҳсол шудааст, селексия шудааст. ҳоли хушаш калон мешавад, донааш калон мешавад. ва ина бинед донаро. аз ин ангур ҳам ба гумонам имсол ба фурӯш мебарорем 10-20 дона. беҳтарин ангури дунё. бедона, бовар кунед, 100% бедона. ана ин аст ангурҳои дохили ҳавлии ман як қисмаш.